Аз дур паём мефиристам, бипазир, бо нур салом мефиристам, бипазир. Баҳри дили ту дилу вафои ту вафо, ман ном ба ном мефиристам, бипазир. Дуруди моро бипазиред, бинандагони азизу арҷманд. Барномаи навбатии базми шеърро дар асоси ашъори шоири халқии Тоҷикистон, муаллифи суруди миллӣ устод Гулназар пешниҳоди шумо менамоем. Иштирокчиёни навбатии барномаи базми шеър донишҷӯёни Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Инак имкон доред, ки дар оғози барнома аз ашъори устод Гулназар яктои шеър қироат намоед. Марҳамат. Дар ғами субҳи саҳар куштам туро, дӯстӣ бин, бо шакар куштам туро. Ғӯта зан дар хуни худ, Суҳроби ман, мисли Рустам безабар куштам туро. Нола кун, эй оҳбаки поки биҳишт, кӯ ба кӯву дар ба дар куштам туро. Дар биёбоне ки номаш зиндагист, дар суроғи барги тар куштам туро. Ҳамчун Маҳмуди Фидо умри сухан дар баландии ҳунар куштам туро. Гуфта будӣ, зинда медорӣ маро, вой бар ман, пештар куштам туро. Интиқом аз ман агар хоҳӣ, биё, бо ғурури Гулназар куштам туро. Сӯхт умре дар миёни оташу ғам ҷони ман. Қисмати хокистарӣ дорад сару сомони ман. Ҳамчу бедил дил ба каф бинҳодаму мурдам зи дард. Умри ман охир шуду пайдо нашуд дармони ман. Гарчи медорам диламро аз дами сарди ҳаёт, ваҳ, мабодо сард гардад ин дили сӯзони ман. Гарчи механдам ба рӯи оламу одам, вале даҳрро оташ занад рӯзе ғами пинҳони ман. Бар камолӣ нест имрӯзам нишони беғамӣ. Оҳ, оҳ, даври кӯдакиву беғамии ҷони ман. Нони бахтамро ба ғорат додаам аз фоли бад. Осмон гиряд кунун бар ҳоли дастархони ман. Зинда бош, эй сояи кӯтоҳи ман, сурати берангу бори оҳи ман. Сояҳои офтобӣ бо худанд, ин туи рӯзу шабон ҳамроҳи ман. Аз ғаму дарди замон огаҳ манам, то ту ҳастӣ ҳар замон огоҳи ман. Гуфтаму бори дигар мегӯямат. Аз дили ҳар зарраам фарёд рафт, Шеър мегуфтам, туро аз ёд рафт. Дафтари ман нусхаи рӯи ту буд, байти ман тазмими абрӯи ту буд, печутоби фикрам аз мӯи ту буд. Шеър мегуфтам, туро аз ёд рафт. Боғи ман буд домани гулдӯзият, сози ман буд хандаи наврӯзият, рози ман буд мазҳаби дилсӯзият. Шеър мегуфтам, туро аз ёд рафт. Ҳар қадам буд як ҳиҷо дар роҳи ту, ҳар нафас буд як наво дар роҳи ту, нима дарде буд расо дар роҳи ту. Шеър мегуфтам, туро аз ёд рафт. Оби ҷӯят сад равонам дода буд, боми кӯят осмонам дода буд, остонат достонам дода буд. Шеър мегуфтам, туро аз ёд рафт. Ёди деринам фаромӯшам макун, дарди ширинам фаромӯшам макун, байти таскинам фаромӯшам макун. Шеър мегуфтам, туро аз ёд рафт. Ассалом, эй аслу эй бунёди ман, ассалом, эй хонаи аҷдоди ман. Гар замоне дур афтодам зи ту, дур нафтодӣ даме аз ёди ман. Шукри номат, эй ватан, сад шукри ту, маънии ҳастии ман, сад шукри ту. Бе ту ҷонам дар тани ман ҷон набуд, нони бе ту хӯрдаи ман нон набуд. Сӯи ту буд дидаи умеди ман, ғайри армони туям армон набуд. Шукри номат, эй ватан, сад шукри ту, маънии ҳастии ман, сад шукри ту. Рӯи ту дидам, ғамам бигзашту рафт, ҳасрати бешу камам бигзашту рафт. Аз аҷал парво надорам баъд аз ин, ҳаҷри ту аз оламам бигзашту рафт. Шукри номат, шукри номат, эй ватан, сад шукри ту, маънии ҳастии ман, сад шукри ту. Устод Гулназар дар баробари эҷод кардани суруди миллӣ дар васфи истиқлол, ватан, модар ва дигар вожаҳои муқаддас низ шеърҳо иншо карданд ва дар ҷое мефармоянд: сафҳаи тоза бикушода шуд, аз ту шуд, Тоҷикистон зи нав зода шуд, аз ту шуд, бар сараш тоҷ бинҳода шуд, аз ту шуд, давлати халқи озода шуд, аз ту шуд. Эй шукӯҳи ватан, бахти халқи кӯҳан, номи ман, шони ман, истиқлол. Ва ё худ дар ҷои дигар мефармоянд: дар қатраи дарё бубин, дар зарраи дунё бубин, ҳам тоҷики ширинзабон, ҳам Тоҷикистонам туӣ. Ахтаристон аст хоки беғубори тоҷикон, боварат нояд, бирав бар пахтазори тоҷикон. Бо адо дил мебарад ҳар пунба мисли ахтаре, гӯҳи мекорад ситора пахтакори тоҷикон. Нораки дигар кашад сар аз дили ҳар руди мо, монд дар қарни гузашта шоми тори тоҷикон. Халқи ман сарват наҷӯяд кӯ ба кӯю дарбадар, ганҷи ӯ тифл аст, тифли бешумори тоҷикон. Гарчи аз ҳар санги кӯҳсори ватан гул медамад, навбаҳори ман бувад ҳар гулузори тоҷикон. Мехӯрад то дида об аз обшори кокулон, мезанад фаввора шери обдори тоҷикон. Нигоҳатро нигоҳам ҷустуҷӯ дорад, каноратро канорам орзу дорад, хаёлам бо хаёлат гуфтугӯ дорад. Дареғо аз шаби танҳо, маҳи танҳо, мани танҳо, мани бо ғуссаҳои дил тани танҳо. Воқеан, устод Гулназар яке аз шоирони тавонои миллат, шоири ошиқ ва шӯрида буданд ва ин ғазал аз шоири ошиқ будани устод дарак медиҳад. Ишқро бедор кун, ман дӯст медорам, мастро ҳушёр кун, ман дӯст медорам. Нола ҷӯшу шӯъла резу фитна шав, бархез, шаҳрро бозор кун, ман дӯст медорам. Асри нав омад, зи пушташ гарди Дақиёнус. Ҷумларо инкор кун, ман дӯст медорам. Дуру наздикам гузору хешу бегона. Раштро фархор кун, ман дӯст медорам. Эй ҷавонмард, эй нигоҳи ошиқии ман, даштро гулзор кун, ман дӯст медорам. Эй дили ман, қиссаи ширини сад Фарҳод, кӯҳро ҳамвор кун, ман дӯст медорам. Бевафоӣ аз паси дарвозаҳои шаҳр нолаҳои зор кун, ман дӯст медорам. Аз муқаррар гарчи мекоҳад баҳои қавл, ҷони ман такрор кун, такрор кун, ман дӯст медорам. Зиндагиро пурнаво кардӣ, ташаккур. Синаҳоро пурсафо кардӣ, ташаккур. Аз дигар моро ту мо кардӣ, ташаккур. Дар раҳи меҳру вафо кардӣ, ташаккур. Зинда бошу зиндагӣ омӯз моро, ҳамчу хуршеди саҳар афрӯз моро. Хандаи тифлон бубину гулфишон бош, бо ҷавонон ошиқӣ кун, навҷавон бош. Зери чархи давргардон бехазон бош, бо ҷаҳон бошу азизи сад ҷаҳон бош. Зинда бошу зиндагӣ омӯз моро, ҳамчу хуршеди саҳар афрӯз моро. Миллати моро сари боло сазовор, ақли равшан, дидаи бино сазовор, эътибору иззати дунё сазовор, ифтихору шӯҳрати фардо сазовор. Зинда бошу зиндагӣ омӯз моро, ҳамчу хуршеди саҳар афрӯз моро. Агар як лаҳза хораи забон бинам, суханҳои равонро норавон бинам, ба дасти нотавоне нотавон бинам, дилам ба рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. Чу бинам ҳамдиёри худсару худком, ки хонад хешро алломаи айём, надонад мисрае аз ҳофизу хаём, дилам бар рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. Чу бинам бу Алӣ Сино саргардон, миёни қавмҳои бесару сомон, ва роҳаш нест сӯи халқи ман осон, дилам ба рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. Чу бинам бӯи ҷӯи молиёнам нест, ҳазорон Рустам асту достонам нест, ғуборе ҳасту аммо корвонам нест, дилам ба рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. Чу бинам шаш мақом имрӯз ноҷур аст, чу донам оина дар хизмати кӯр аст, ва лавҳи хотири ман лавҳаи гӯр аст, дилам ба рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. Бахти мо ҳам хонаи мову ман аст, хонаи мо зери фалак рӯшан аст, хонаи он зода ки обод нест, лаҳзае аз зиндагӣ дилшод нест. Ҳифз бикун хонаи инсонро, маншаи афсонаи инсонро. Одам агар нияти хасмона дошт, рӯи заминро ҳама вайрона дошт. Одам агар нияти ёрона кард, рӯи заминро ҳама ҷонона кард. Ҳифз бикун хонаи инсонро, маншаи афсонаи инсонро. Бӯсаи ҷуфти кабӯтар гӯядам, ошиқ куҷост? Рози танҳо гарди духтар гӯядам, ошиқ куҷост? Мечакад чун ашк аз чашми сиёҳкори фалак, ахтари паррони бепар гӯядам, ошиқ куҷост? Ишқро ман мениҳам чун сина дар қалби сухан, мисраҳои рӯи дафтар гӯядам, ошиқ куҷост? Дар тани девори мактабхонаи тифлии ман Номи он гулғунчаи тар гӯядам, ошиқ куҷост? Он ки шабҳо аз ғамаш хоби маро бегона кард, бо дили бегона парвар гӯядам, ошиқ куҷост? Ҳақиқат чист? Хуршед аст хуршед, ки беминнат барояд субҳгоҳон, табассум созад аз фарти бузургӣ ба фарқи лолаву хори биёбон. Ҳақиқат чист? Марди қаҳрамонест, ки мирад аз барои зиндагонӣ, ба ҷуз фирӯзии фарзанди одам надорад фикри кореву ҷаҳоне. Ҳақиқат чист? Тифли безабон аст, ки хоҳад меҳрубонӣ дӯстдорӣ, вале ӯро на ҳар ки ёр бошад, на ҳар ки хоҳадаш монанди ёре. Бинандагони азиз, барномаи базми шеър дар асоси ашъори устод Гулназар идома дорад ва дар ин қисмати барнома иштирокчиён метавонанд аз ашъори устод дубайтӣ ва ё рубоиҳо бихонанд. Дар як рубоӣ устод Гулназар мефармоянд: оғӯши гулат баҳори ман кард туро, меҳри нигаҳат мадори ман кард туро, ту ошиқи шеър будиву шӯру шарар, сад шукри сухан ки ёри ман кард туро. Марҳамат. Номи ману ту касе надонад, эй дӯст, шеъри ману ту касе нахонад, эй дӯст. Ту шоири халқиву манам шоири халқ, як мисраи мо касе нахонад, эй дӯст. Ман чашми гулу хумори гул мехоҳам, шабнам шудаву канори гул мехоҳам. Ай ҳамватанон, дасти хазон кушт маро, ман Гулназарам, баҳори гул мехоҳам. Ба саҳро рафт, ки ин саҳро ғанимат, замони хандаи гулҳо ғанимат. Ту рӯзе зери пои сабза монӣ, туро ин сабза зери по ғанимат. Хайём гузашту нашъаи ҷом шикаст, оғоз фурӯ нишасту анҷом шикаст. Гуфтем, ки дар базми сухан нағма занем, чун навбати мо расид илҳом шикаст. Дар ҷои дигар устод Гулназар мефармоянд: баҳори зиндагӣ ҳаргиз намирад, диёри кӯдакӣ ҳаргиз намирад. Замони рӯдакӣ бигзашту тай шуд, забони рӯдакӣ ҳаргиз намирад. Марҳамат. Ширинии ҳарфи даҳанам ҷон ватанам, атри нафаси ҳар суханам ҷон ватанам. Номи ту бас аст дар радифи шеърам, то пеши фалак ноз кунам ҷон ватанам. Як ғунча табассуми баҳор овардам, як чашма тараннуми баҳор овардам. Эй ҳарфи хазон, зи маҳфили мо бархез, як сина такаллуми баҳор овардам. Инак, бинандагони азиз, бахши дигари барномаро, ки байтбарак ном гирифтааст, оғоз мекунем. Бояд имрӯз байтбарак танҳо дар асоси ашъори устод Гулназар Келдӣ мураттаб гардад ва мо ҳоло аз донишҷӯён мепурсем, ки шумо қобилияти дар ин бахш иштирок карданро доред? Аммо бояд дар ин бахш танҳо ду нафар иштирок намояд. Барои интихоб кардани ин ду нафар мо як шарте мегузорем ва аз миёни шумо ки байтеро қироат мекунад, ки дар он номи шоир, яъне ки номи устод Гулназар мавҷуд бошад. Марҳамат. Интиқом аз ман агар хоҳӣ биё, бо ғурури Гулназар куштам туро. Офарин. Боз ки? Марҳамат. Ман дари худро бикӯбам, аз салом эй Гулназар, аз дарун ояд садо маъзур ин ҷои дигар. Инҷо иштирокчиёни бахш муайян гардиданд ва мо як байтеро аз ашъори устод Гулназар пешниҳод менамоем ва онҳоро мебояд бо ҳарфи охири ин байт байтбаракро идома диҳанд. Байт чунин аст, диққат намоед: ту агар моҳе набошӣ, ҳолаи маҳтоб бош, дар раҳи фардои қисмат кӯл не гирдоб бош. Ҳарфи ше. Шаб ҳама шаб гирья кард абри парешон, модари ғамкушон. Бо як тайёрии ҷиддӣ ба барнома омадед ва ин ҷо иштирок доштанд дар бахши байтбарак Роҳатхон ва Ворисшоҳ, ки бисёр фаъол буданд. Ташаккури зиёд. Чу дарёҳо дамидан ҳам ҳунар бод, чу шохи гул хамидан ҳам ҳунар бод. Ҳунармандон ба қадри зар расиданд, ба қадри сар расидан ҳам ҳунар бод. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки барномаи навбатии базми шеър дар асоси ашъори устод Гулназар бо иштироки донишҷӯёни Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода таҳия гардид. Бо ин таманнои неки устод Гулназар барномаи навбатиро ба поён мерасонем. Бихоҳам осмон монад ба одам, замини гулфишон монад ба одам. Бихоҳам аз ҳама тиру камонҳо фақат тиру камон монад ба одам. То барномаи дигар саодатманду комгор бошед. Хайр. Ист якдам.